Дина рӯзи 31 май омадаги ҳамин чиз. Валлоҳи. Сахт чида ҳолиёжеё. Ҳаво боло, ҳавора бинед сиёҳ. Тандур чироғак задеса. Не мактаба. Корпуси мактаб. Эй хона бошад. Ина мактаба я? Ина мактаб. Сахте на обромадам болош. Ма омадам инам ҷода бад. Инам территория 2 рӯз пеш. Нахи омада туҷа. Ой лозим. Ҳамин логаи бародаро. Кӯчаи мактаб. Сахт шид. Ҳавора бинед бо сиёҳ шид. Ҷо сахт шида ина ки неҷа стадион мактаба. Оя бине. Тагями овдурера бичхи киси. Дни таг мекаша. То раҳи кӯчаи мактаба ним қаҳв монда. 50 метр борида. 50 нест 40. Уже омадаги.